тамошашавии Бозиҳои варзишии Точикистон 2021. در دولت یک سال مشغول به تاجیکستان بود. ساعت بلند 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان را به شما مبارکباد نمایم. фазои сулҳу суботи кишвари азизамон барои гузаронидани дилхоҳ чорабиниҳои сатҳи бонуфуз мусоиду мувофиқ аст. бахусус баргузории бозиҳои варзишӣ Точикистон 2021 ки ҳар 4 сол як маротиба миёни беҳтарин варзишгарони ҷумҳурӣ доир мегардад, аз зумраи чунин чорабиниҳо маҳсуб мешавад. сар карда аз 21 май бозиҳои варзишӣ аз намуди варзиши сабук дар қаламраби мамлакат шурӯъ гардида то рӯзи 30 июн идома меёбад. санаи 29 май бо иштироки васеъи варзишгарон аз манотиқи гуногуни ҷумҳурӣ маросими кушодашавии мусобиқаи номбурда ҷараён гирифт, ки теъдоди зиёди ҳаводоронро гирд овард. мавриди зикр аст ки бозиҳои варзишии Точикистон 2021 бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли ҷумҳурии Точикистон барпо гардида истодааст. миёни ҳозирин иштироки варзишгарони шинохтаи кишвар Зебунисо Рустамова, Мавзуна Чориева ва чанд тани дигар назаррас буд. дар мусобиқаи бозиҳои варзишии Точикистон 14 даста аз 6 манотиқи кишвар ки шумораи варзишгарон дар умум наздики 900 нафарро ташкил медиҳад, аз рӯи 16 намуди варзиш аз қабили баскетбол, бокс, вазнбардорӣ, варзиши сабук, волейбол, гӯштини миллӣ, тарзи озод, юнону румӣ, ҷудо, камонбарӣ, карате, қайиқронӣ, самбо, тейквандо, туби дастӣ, шиноварӣ миёни ҳамдигар рақобат мекунанд, ки дар идома мо ҳайати эҷодии барномаи кишвари варзишии ман рақобатҳои ҳар як намуди ин варзишро дар алоҳидагӣ шарҳ медиҳем. бисёре аз рақобатҳои бозиҳои варзишии Точикистон 2021 дар муассисаи давлатии марказии ҷумҳуриявии тайёрии олимпии дастаҳои мунтахаби шаҳри Душанбе бо шароитҳои замони муосир баргузор гардида истодааст. дар рӯзи аввали мусобиқа аз намуди гӯштини миллӣ ки аз сани 1 июн оғоз гардид, зиёда аз 100 паҳлавон миёни 9 вазн аз манотиқи гуногуни мамлакат барои ба даст овардани зинаҳои ифтихорӣ талош карданд. дар баробари дигар муқаддасоти нуфузовари миллӣ, варзиш ягона воситаест ки бо қувваи бозу ва эҳсоси табии инсонии давлат ва миллатро дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ менамояд. намуди гӯштини миллӣ ки ба қатори варзишҳои суннатӣ дохил мешавад, варзишгарони мамлакат ҳамчун меросдорони асил доимо саъй мекунанд ки ин навъи варзишро пос доранд. дар мусобиқаи бозиҳои варзишии Точикистон 2021 давоми 2 рӯз аз намуди гӯштини миллӣ, гӯштингирони манотиқи гуногуни мамлакат сабқат карданд. чуноне масъулин ба мо иттилоъ доданд, бештари варзишгарон насли ҷавон буда, ҳадаф аз баргузории ин мусобиқа низ кашфи чеҳраҳои нави варзиш ва дар оянда сафарбар намудани эшон ба мусобиқаҳои фароқоравӣ мебошад.
میانی وزن 70 کیلوگرم در فینال مسابقه محمد رجب حسینزاده از ولایت سوق و خیراندیش مرادزاده از دسته خطلان 2 سبقت کردند. رقابت این دو پهلوان جوان بسیار شدید جریان گرفته در لحظه های آخر و ورزشکاری سعودی میسر شد که صاحب نشانی طلایی مسابقه گردد. ما برای مسابقه آماده خیلی خوب دیدیم و آماده در این مسابقه اشتراک کردیم و غالبی مسابقه شدیم. این مسابقه خیلی در سطح بلند گذشت. من مینداری خود را به همه داوران و سرداوران میرسانم که چون این مسابقه را در سطح بلند گذرانده ایستادند و گشتین ملی خیلی در سطح بلند گذرانده شده ایستاده است. از سالهای گذشته نظر کنیم اگر خیلی خوب شده است. در ادامه مسابقه نمایندگان شهر دوشنبه در 4 وزن، گشتینگیران شهر و نواحی تابع مرکز در 3 وزن، ورزشکاران ولایت سوق و منطقه کلابی ولایت خطلان در 1 وزنی غالب مسابقه گردیدند که نتیجه همه رقابت را در جدول ذیل دیده می توانید. از روی نمود گشتین یونان و رومی در تالاری بر هوای مؤسسه دولتی مرکزی جمهوری تیاری المپی دسته‌های منتخب سبقت‌ها بسیار تیز و تند و جالب و دیدنی جریان گرفت. در این نمود ورزش 60 نفر ورزشکار از روی 10 وزن پیش بینی شده با هم نیرو سنجیدند. اگر به جریان سبقت‌های پهلوانان با دقت نظر افکنیم، این نمود ورزش به نظر ما بسیار جالب می‌نماید. البته این نمود گشتینگیری دارای تاریخ کهن بوده تا به امروز میان ورزشکاران محبوبیت دارد. ورزشکاران شهر و نواحی مملکت از نمود گشتین یونان و رومی فعالیت نظررس نشان داده بیشترین مدال‌ها را از روی 6 وزن ورزشکاران شهر دوشنبه به دست آوردند. پهلوانان ولایت سوق از روی 4 وزن به گرفتن زینه‌های افتخاری مشرف گردیدند. ورزشکاران ولایت خطلان نیز از مدال‌ها بی‌نصیب نماندند، اما اشتراک قناعتبخش ورزشکاران شهر و ناحیه‌های تابع جمهوری و ولایت مختار کوهستانی بدخشان از این رشته نگران کننده به نظر می‌رسید. رقابت‌ها میان سنگین وزن‌ها انیخترش در وزن 130 کیلوگرم بسیار شدید و دیدنی جریان گرفت. دو پهلوان جوان محمد حسنوف از شهر دوشنبه و رجب خوجا عارفوف از ولایت سوق اندر میدان رقابت شدند. نبرد این دو پهلوان با اشتراک مخلصان بسیار تماشاباب برگزار گردید. هرچند هر دو پهلوان بعضی موارد از قاعده‌های این نمود ورزش بیرون برآمده اصول‌ها را غلط اجرا می‌کردند، زود از جانب داوری مسابقه رقابت باز داشته شده و آنها آگاهی داده می‌شد. در فرجام به پهلوانان دوشنبه شهر میسر گردید که شهادت پیروزی چشند و نشان طلای بازی‌های ورزشی تاجیکستان 2021 را میان سنگین وزن‌ها به دست آورند. در این مسابقه اشتراک ما خیلی وزنی گذشت و من دو رقیب خودم را مغلوب کرده به فینال برآمده. این فینال خودم را کمتر وزنی بود. خیلی خوب گذشت. من در آینده میخواهم که نام پرچم تاجیکستان را بلند برداشته و از همه ورزشگران و شما میخواهم که همه وقت مشق تمرین خود را بیشتر و گذارانم.
давоми солҳои соҳибистиқлолии мамлакат миёни дигар намудҳои варзиш аз рӯи намуди гӯштини тарзи озод варзишгарони мамлакат дар мусобиқаҳои фароқоравӣ ба як қатор дастовардҳо шарафёб гардиданд. Шурӯъ аз соли 2003 то имрӯз гӯштини тарзи озод дар кишвар хеле рушд карда, имрӯз ҳаводорони ин намуди варзиш дар ҳоли афзоиш қарор доранд, ки чуноне шумо худ бинанде азиз шоҳид гардида истодед, теъдоди зиёди ҳаводорон варзишгарони дӯстдоштаи хешро аз ин риштаи варзиш дар толор мухлисӣ мекунанд. Рӯзҳои 7 ва 8 июн дар доираи бозиҳои варзишии кишвар дар шаҳри Душанбе аз рӯи намуди гӯштини тарзи озод 110 варзишгар миёни 10 вазн аз шаҳри Душанбе, вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон ва шаҳру навоҳии тобеи марказ ширкат варзиданд. муҳимияти асосӣ аз ин баргузории бозиҳои варзишии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин аст, ки ин мусобиқаҳо дар 4 сол як маротиба мешавад ва варзишгарон тайёрӣ мебинанд ба бозиҳои осиёгӣ мешавад, ки ҳамасола ки баъд аз 4 сол баргузор мегардад. ҳадафи асосии ҳама варзишгарон ҳамин аст, ки дар ин ҷо сазовори ҷои аввал шаванд ва дар бозиҳои осиёгӣ яъне ки ширкат варзанд. ҳамасола чемпионати осиё мешавад. дар 4 сол ки ин бозиҳо як бор мешавад, барои ҳам варзишгарон ба ин мусобиқа хеле ҷиддӣ тайёрӣ мебинанд. миёни вазни 57 килограмм рақобатҳо бисёр ҷолиб ҷараён гирифт. муҳаммад наимови 21-сола аз дастаи Душанбе 2 дар финали мусобиқа бо Қайюмҷон Ҳалимов аз дастаи Душанбе 1 қувваозмоӣ кард. рақобати ин ду варзишгари ҷавон зиёда аз 3 дақиқа давом кард. дар ҷараёни сабқат муҳаммад наимов чусту чолокӣ нишон дода аз ҳар гуна усул кор мебурд ва маҳз ҳамин талошҳо буд, ки ӯ бо имтиёзҳои зиёд рақибашро сарафканда кард. рақибҳои ман аз шаҳри Кӯло буд ва аз шаҳри Ваҳдат буд ва рақиби ниҳоии ман аз шаҳри Душанбе буд, ки он ҳам хеле саперники боқувват буд. ба балли баланд ва пирӯз шудам ва сазовори ҷои якум гаштам. одатан дар ҳар гуна сабқатҳо миёни сангинвазнҳо рақобатҳо ҷолибу диданӣ сурат мегирад. миёни вазни 97 килограмм дар даври финалӣ ду намояндаи вилояти Суғд Фаридун Одилов аз дастаи Суғд-1 ва Фарҳод Собитов аз дастаи Суғд-2 бо ҳам рақобат намуданд. одатан дар чунин сабқатҳо маҳорати Фаридун Одилов баландӣ мекунад ва дар ин рақобат ҳар ду варзишгар маҳорати баланд нишон доданд. лек дар дақиқаҳои охири рақобат Фарҳод Собиров мувоҷиҳи шикаст шуд. дар бозиҳои варзишии Тоҷикистон, ки бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷараён дорад, рӯзҳои 5 ва 6 моҳи июни соли равон аз намуди шиноварӣ варзишгарон рақобат намуданд. дар ин риштаи мусобиқа ширкати шиноварони шаҳри Душанбе ва вилояти Суғд назаррас буд. мавриди зикр аст, ки дар бозиҳои варзишии Тоҷикистон маротиби аввал аст, ки шиноварон ҳунарнамоӣ мекунанд. тамоми чанд соли охир аз ҷониби ҳукумати кишвар ба ин намуди варзиш бештар таваҷҷӯҳ зоҳир гардида, як қатор иншооти варзишӣ сохта мавриди истифода дода шуд, ки намунаи олии онро мо аз маҷмӯаи варзишии обии шаҳри Душанбе дида метавонем. қонуну қоидаҳо аз Федератсияи байналмилалии шиноварии ФИНА гирифта шудааст ва ҳадаф аз баргузории мусобиқа дарёфти чеҳраҳои нав барои бозиҳои олимпӣ дар пеш истода ва инчунин дӯстӣ байни варзишгарон. дар ин мусобиқа ана ҳамун якачин дастаҳо метавонанд иштирок кунанд ва натиҷаҳои хубро нишон диҳанд.
шиноварони шаҳри душанбе бо 8 ҷои ифтихорӣ зинаи аввалро дар бозиҳои варзишӣ аз намуди шиноварӣ касб карданд. Дар мусобиқаи шиноварӣ иштироки шиноварони собиқадор ба монанди Аҳмадҷон Умаров ва Шӯҳрат Гадоев қобили зикр аст, чунки онҳо дар ин сабқатҳо аз ҷавонон ҳеҷ камӣ надоштанд ва баробари онҳо шино мекарданд. من مشق نکردم حوزه گفت راست مشق نکردم برای چی بعد کسلی کرونا یک چند ماه یعنی که دم گرفتگی بودم من باور داشتم یکم نمیشدم یکی دوم میشدم برای چی من پیشتر این گفتم که چمپیون استانه بودم کوبک قزاقستان بردیم با شاگردان حکم خیلی دیده که اما کووید 19 همه را از پا زد همه پراکنده شدن. من 2 سال است که در مسابقات بین المللی اشتراک نمیکنیم. برای همین سبب همین است که مسابقه نباشد، یعنی که آدم خیلی میگه پیشروی کم است. баргузоршавии чунин мусобиқаҳо боз ҳам барои шиноварони мамлакат имкон медиҳад ки таҷриба касб кунанду дар мусобиқаҳои фароғоравӣ номбардори миллати хеш бошанд. имрӯз дар кишвари азизамон дар фазои сулҳу субот гӯштини ҷудо бо маром рушд карда яке аз маъмултарин намуди варзиш маҳсуб мешавад ва ҳаводорони зиёди худро дорад. дар доираи бозиҳои варзишӣ миёни варзишгарони манотиқи мамлакат аз намуди ҷудо рақобатҳо бисёр ҷолибу диданӣ сурат гирифтанд. дар рӯзи аввали рақобатҳо дар толори муассисаи давлатии марказии омодагии дастаҳои мунтахаб ё худ манеж дар вазни 60, 66 ва 73 килограмм рақобатҳо доир гардиданд. дар вазни 66 кило 11 ҷудокор миёни ҳам сабқат намуда, миёни онҳо муҳаммадсолеҳ қувватов аз дастаи хатлон 1, мустафо ашурзода аз дастаи суғд, амирҷон азизуллаев аз дастаи душанбе ва муслиҳиддин хайруллаев аз дастаи хатлон 1 ғолиб гардиданд. дар рӯзи дуюми сабқатҳо санаи 10 июн дар вазни 81, 90, 100 ва ҷамъи 100 килограмм рақобатҳо баргузор гардиданд. дар риштаи ҷудо миёни сангинвазнон рақобатҳо тезу тунд ҷараён мегиранд. миёни вазни 90 килограмм Сабрулло Ҳикматуллаев аз шаҳри Душанбе бо шикаст додани рақибаш дар даври ниҳоӣ Исроил Раҳимов аз шаҳри Душанбе нишони тиллои мусобиқаро ба даст овард. дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ман чанд маротиба аст ки ғолиб мегардам. бори дуюм аст дар мусобиқаи байни калонсоло ҷои аввалро сазовор гаштам. хай бо тамринро зиёдтар карда дар мусобиқаҳои берун аз кишвар парчами азизамонро буланд кардам. дар вазни ҷамъи 100 килограмм нишони тиллои мусобиқаро ҷудокории вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Фариёд Шайхов ба даст овард. ӯ дар даври ниҳоӣ намояндаи вилояти Хатлон Бобоҷон Бобоевро ба осонӣ аз сари роҳ дур кард. омодагӣ мо як моҳ пеш дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон машқи як ҷамона гузарондем. дар онҷо мо бисёр машқ кардем ва пирӯзӣ ба даст овардем. аз ҳама рақиби душворам ба фикрам набуд, чунки рақибони чим иштирок накарданд дар ин ҷо. боиси зикр аст ки аз намуди ҷудо варзишгарони беҳтарини кишвар Шаҳбоз Саидаброров, Акмал Муродов, Ҷаҳонгир Маҷидов, Комроншоҳи Устопириён ва Темур Раҳимов бо сабаби иштирок дар бозиҳои ҷаҳонии ҷудо дар кишвари Маҷористон ширкат надоштанд ва аксари иштирокчиёнро ҷавонон ташкил медоданд. натиҷаи дигар рақобатҳои риштаи ҷудоро дар бозиҳои варзишии кишвар дар ҷадвали мазкур пайгирӣ кунед.
барои варзишгарон дар меҳмонхонаи варзиш шароитҳои хуби муосир фароҳам оварда шудааст, ки давоми як моҳи мусобиқа дар ин ҷо буду бош менамоянд. онҳо пас аз мусобиқа дар меҳмонхона бо отоқҳои хоб, оби гарм ва хӯрокҳои гарму лазиз таъмин карда шуданд. пас аз сабқат фазои меҳмонхона бисёр гарм мешавад, чунки ҳама варзишгарон сари як миз нишаста бо якдигар пас аз тановули хӯрок саргармӣ суҳбат мешаванд. абдураҳмони комилҷон мураббии гӯштини юнонурумӣ аст. ӯ аз вилояти суд ба бозиҳои варзишии мамлакат омадааст ва аз ҳама шарту шароитҳои меҳмонхона розӣ мебошад. мавсуф зимни суҳбат зикр кард, ки шароитҳо нисбати солҳои пешин боз ҳам хубтар шуда истодааст. мо дар бозиҳои варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гӯштини тазими нонумӣ иштирок истодем, ки тани дуре аст, ки дар меҳмонхонаи варзиш ҳузур дорем. аз бағара пеш аз ҳама барои меҳмоннавозӣ ҳамин меҳмонхона, он шахсоне ки дар ин ҷо хизмат мекунанд, масъалаи ҷои хоб, масъалаи баъд аз омадани варзишгарон бои оби гарму хунук ҳамом кардан, ҳама шароитҳо барои ҳама варзишгарон ҳам дар ҳар як утоқҳои дар ин ҷо истода муҳайё аст. бинандагони гиромӣ, бозиҳои варзишии Тоҷикистон 2021 ҳоло идома доранд. ҳамкорони мо аз натиҷаи дигар риштаҳои варзиш шуморо огаҳ мекунанд. пайгири барномаҳои телевизиони варзиш бошед. то барномаҳои оянда шоду саломату сарбаланд бошед.